Фарзандонро тавфиқи имон тия, модароро иззату ҳурмат кунанд. Шаби қадр. Студент чӣ орзу мекунад? Студент экзаменро хушрӯ биспорем, бо бовои хубу аъло тарафи хона равем. Кӯлоб кредит нағалтем, хонагида жалко нашавад. Ман дар шаби қадр орзу мекунам, ки чемпион ҷаҳон шавам. Тани сиҳат, хотирҷамъӣ, ризқи фароз, умри дароз, баракати файзи Тоҷикистон, пешравӣ, истиқлолият, дӯстӣ. Ҳичи. Бовар намекунед? Барои чӣ? Ихлос надорам. Намедонам, хай нам хушбахтӣ. Серию пурӣ шавад, ватани мо обод шавад. Экзаменома биспорам. Орзу мекунем, ки Худованд ҳар давлата тинҷӣ ва амонӣ кунаву давлата вай кунад, бой кунаву. Орзу дорум, ки аву дунё номед нашавам. Дар ин дунё ҳичи наидум, ин дунё фония, 10 солаи, 100 солаи меравӣ. Дар шаби қадр орзу мекунам, ки ҳама вақт саломатӣ барои ҳамаи оилаам, барои худам, ҳаминро орзу мекунам. Не знаю. Аз ҳама муҳимаш саломатӣ ба падар, модар, аз ҳама чизи қимат. Агар онҳо бошанд, мо бой ҳастем. Ман мехоҳам, ки мошин дошта бошам. Боз чӣ мехоҳӣ? Ман мехоҳам хона дошта бошам, хонаи дуэтажа. Намоити духтур шавам. Бо чӣ орзу доред? Бод намоиши буд, хонаҳои калон бошинам. Орзу мекунам, ватани мо тинҷ бошад, ором бошад. Ягона орзуи ман ҳамин, ки ҳамин ҳаҷ ба рафтанам дар кор, тамом, дига орзу надорам. Якум орзуам ҳамин, ки фарзандом соғ саломат бошанд, калон шаванд, соҳиби вазифа шаванд, дар оянда дастгири мо шаванд. Ба худам як саломатӣ мехоҳам, дигар ҳеҷ орзу надорам. Орзу дорам, ки ҳамин хонаю дар кунам, ба зиндагии худам бошам. Духтарчам дар донишгоҳ дохил шавад, дар Тоҷикистони мо ободӣ бошад, ҳамавақт ҳам хеле хушрӯ бошад, зебо бошад, ана пешвои миллати мо зинда бошад. Мехоҳем, падармон ҳамеша солим бошад, соябони сармон бошад, модармон солим бошад, ҳамеша хушбахт бошанд. Орзу, орзуи ширини ман ҳамяе, ки бахти ширин бошад. Фарзандомонам ҳам ранги мо хушбахт шаванда, бо ё иншоалло хушбахттар мешаванд. Хе давлати обод кардем. Мо давраҳои союзем да, бачаҷон, мо пешем хел набуде. Оз гулоро нигоҳ мекунам, қариб гиря меоям. Ҳазор бор шукр. Хай, интизор мешем, может, ягон чӣ мешавад, ягон чӣ мегӯянд, ягон навигарӣ мешавад. Яки баъзе касон мегӯянд, ки ҳамун бобо бибион мегуфтанд, ки мумкин аст, ки ягон чизро чапана мебинед, рӯи дигар мебинед. Ҳамин хеле ҳолатҳо шиданаш мумкин аст.